салом алейкум ба мардуми шарифи тоҷик, ба кулли бародарон, хоҳарон, апаҳо, акаҳо. Як муроҷиат дорам ки чи бародароне ки дар ғарибӣ ҳастем, дар дохили ватан ҳастем, дар тамоми дунё ки бошем, муроҷиати ман ҳамин ки сайтҳо ки аз номи мак шуданд, сайтҳои Одноклассник, Фейсбук, дигар сайтҳо, ман ростига вақтам надорам ки ба ёда бидорам, хати шумо суҳбат кунам. Дар ҷа як ду бародаронро дидам ки мо бо ту суҳбат мекунем, ту бо мо гапҳои қабеҳ менависӣ. Рости гапа бугӯ, ман надорам хеле сайти Фейсбук, сайти Одноклассники, надорам хеле сайтҳоро. ба шумо ҳамчун бародар мегӯям ки ман надорам. осуш боқӣ хитон медонеду ҳамо одамое ки хатиш суҳбат мекунед. Таваккали ҳама ба Худо. Ҳама вақт шуморо дӯст медорам, бо мо бошед. Ина маълумат Инстаграм дорам, Инстаграм дорем, кам суҳбат мекунем. Вайбер дорам, WhatsApp дорам, ба номерои хидмат. Чизе ки надорам, рости гапа мегӯям ки надорам. Ҳама вақт зинда бошед. ҳаматон дӯст медорам.